ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашдо мекунем хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба ҳисаби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран аст, ки мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро падлиста кунем. Дар имо ба ҳисабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. Дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Фархор. Номи пешидаш мегӯяд Тогул. То ҳамин хонара мега аз райони Фархор 1 километр роҳ аст. Дӯстон аст, ки лаби роҳ ҷои нағза мегӯяд соҳибшон. хоб, маҳсулоти заминашон 6 сотих замин аст, ки 4 дар хона кардагӣ тайёрае. Обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, баня, веран, такхона ва дар бенуша мега бо баня, кухни, алохона, навес, оғул, оби насос пайваст кардагӣ аст. Даврӯза, гирди хона полни худ маҳкам, ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100%, чойлоби ангур, дарахтони мевадиҳандаам дорад. Ремонти хона замонавӣ бо нархи 242 000 сомонӣ фурӯхта мешавад, ки боз мегӯяд арзон ва муомилаи хуб мекунем, мегӯяд соҳибшон. срочна сум дар кори алиша мешавад, мегӯяд ба квартира, ки дар шаҳри Душанбе бошад. ҳамин хел вариантҳои алиши мекунем дар квартираи шаҳри Душанбе. Кадоми сумкати мехарад арзон ва муомила мешавад. рақамҳои Тоҷикистон шуда аст, имо пайваст доранд ва рақамҳои расмишон ҳар дош кор мекунад. марҳамат, дигар маълумотша аз соҳибашон гирифт, фақат одамони харидор. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ, дар Ленинский район гуфтагӣ аст. повороти Ленинграда қарор дорад. хоб, заминашон 1,8 сотих замин аст, қариб 2 сотих замин, 3 дар хона кардагӣ, 1 калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, обсвет аст, гирди хона маҳкам. рӯи ҳавлиш хеле майдатар аст, бо 2 дарахтони мевадиҳандаам дорад, ки рӯи ҳавлишам яъне ки бетон кардагӣ аст. бо нархи 175 000 сомонӣ фурӯхта мешавад, ки боз мегӯяд савдо ва муомила мекунем. срочна фурӯхта мешавад дар ноҳияи Рудакӣ. ба кадоми шумо ки хона дар кор бошад, марҳамат, дигар маълумотша мегиред. хона ремонти замонавӣ дар тирезаҳои пластикӣ дар рӯи нави ғавс мега часпондагӣ. дӯстон, агар шумо мехоҳед хонаи фурӯшӣ, замин, квартира, мошин, мағоза, гов, мол, ягон техника барои фурӯхтан дошта бошед, метавонед ки маълумотҳои пурша, қатъи суратҳош дар номерои имо ба ҳисаб роя кунед. мо фурӯшда рекламада мемонем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи Уртабоз ситӣ гуфтагӣ аст. соҳибшон 7 сотих замин дорад, 3 дар хона кардагӣ тайёрае, 1 калидор дорад, обсвет аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, дегдонхона, ҳезумхона, ҳамин хел дарахтони навниҳол ва гирди хона маҳкам. рӯи ҳавлиш стяжка кардагӣ аст. бардорон, яъне ки хона абой пабой ҳамаш ремонти беҳтарин кардагӣ. срочна мега бо нархи дастрас мефурӯшем. боз ме кадоме ки мехарад арзон мекунад. 160 000 сомонӣ. дӯстон, боз мегӯяд муомила мекунем. хона бо ҳамаи шароитош муҳайё аст. медарои зиндагӣ мекунем, яъне ки ҷои ободӣ, ҷои нағзда мегӯяд соҳибшон. дӯстон, марҳамат, ба кадоми шумо ки хонаи заминӣ аз шаҳри Ҳисор, аз ноҳияи дуране ки Уртабоз ки лозим бошад, марҳамат, дигар маълумотҳои пурра аз рақамҳои поёмда. аз шумо хоҳиш ки як лайки бепултон намонед ва силкаи видеонавори моро дар ватсап имотон падлиста кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар тарафҳои колхози Россия гуфтагӣ аст. соҳибшон обши мега 3 сотих замин аст, 3 дар хона кардагӣ тайёрае, ки хона мегӯяд ремонти средни дорад, барои зиндагӣ кардан мешавад. ошхона, ҳоҷатхонашам аст, временка бадрон, гирди хона маҳкам, рӯи ҳавлиш хай бетон кардагӣ. ҳавлишон хай майда, 3 дар хона дорад. тарафҳои колхози Россия гуфтагӣ, ки ҷошуда нагуфтиян, не ки кадоме ки харидори аниқа гуфтагӣ, дигар маълумотша мефаҳмонанд. вариантҳои алиша масала мега ба якхонага, духонага кати аз Душанбе алиш мекунем. ин хона ки ҳозир аст баъдон 180 000 сомонӣ нархша, ки кадоме ки мехарад мегӯяд боз ягончи муомила мекунанд. дар рақамошон занг мезанем, бештар маълумотша мегирем. шаҳри Душанбе дар
талафои тарафҳои колхози Россия. Марҳамат, дигар маълумотои пурра аз рақамошо фақат шумо дӯстон лайка фаромӯш накунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги ҳастад. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар маҳаллаи Огулӣ гуфтага ҳастай. ҳамин хел маълумот аст. дӯстони азиз, хай бо хитон анеҳ када мегирем. 6 сотиқ замин дорад, мегӯяд обши ки ду дар хона кардагаги хона мега камтар дурун шуяне ки сохтмош нопара ҳамин хел корош мондага ҳастай. ду дар хона якта калидор бани ҳаста, гирди хона пол ниҳод маҳкам, дарахтдони мевадиҳанда ва дар пеши хона мега оби чашма ҳастай ва оби ҷӯйбора мега ба пеши хона мегзара ки барои зиндагӣ мешавад. хона мега дар тирезама часпондага фақат як камтар шикату ранг бор мекунем, медорен зиндагӣ мекунем. ҳуҷҷатҳои хона мегад 100% бо нархи арзон мефурӯшем. срочно мега сум дар кола камтар зарур мондага мега ба ҳамин хотир яъне мефурӯшем мега хонара бо нархи 150 000 сомонӣ ки дӯстон боз мега муомила мекунем. дӯстоне ки аз шаҳри Ҳисор ҳамин хел яъне ки хонаҳои заминӣ сӯрох кардан арзонтар, ина ба шумо вариантҳои хуб агар ки харидор бошед, марҳамат, кӯхонӣ пухуниш ҳамаш дигарош будае. метавонед ки бо аниқ қада аз рақамошон гиред. марҳамат. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтага ҳастад, дар территорияи автовокзал пеши заводи сомон таҷҳизот гуфтага ҳастад. соҳибшон шаҳри Душанбе пеши автовокзал пеши заводи сомон таҷҳизот. ҳамин хел маълумот ҳастад. дӯстони азиз, бо кадомша нафаҳмиден аз соҳибашон мегирен. духонага квартираи бародарон дар якум ошёна қарор дорад. 38 квадрати метре. об свет мега дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, кондитсионер, холодильник, кухни гарнитур, двухспални диван аста мега бо чизу чораш мега ҳамаша савдо мекунем, бо чизу чораш мега метием. ҳамаи шароитош муҳайё, ремонти замонави, холодильник, кондитсионер, ҳамаш термиз, ҳамаш қоидави, ҳамаш катпа диван дорад. бо нархи 250 000 сомония дӯстон боз муомила ва савдо мекунем. мега ҷош ҷои беҳтаринае барои зинда кардан, ҷои нағза мега соҳибшон срочно мефурӯшем. ба кадоми шумо ки маъқул аст ки ягон вариантша нафаҳмида бошед, марҳамат, тамос гиред, дигар маълумотша аз соҳибашон фаҳмед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар шаҳри Қурғонтепа, дар деҳаи Истиқлол гуфтага ҳастад. виён норасида мега тарафҳои яъне ки Истиқлол ва виён норасида хел маълумот ҳастад. айс центр мега 10 километр то ҳамин хонара роҳ ҳастад. 5 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёра ки якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, дегдонхона, яъне ки ҳамаш ҳастад ки ҳоҷатхона бандиаш мега камтар мега сохтмош нопурай шикатур кардага ҳастад, яъне ки уже тайёра мега хаяк 20% кор дорад. дӯстон, хона ремонти замонавӣ ҳастад ки срочно мефурӯшем мега бо нархи 200 000 сомонӣ. боз мегад арзон ва муомила мекунем. вариантҳои алишам ҳастад, ё ки мошин кад ё квартира кад, ягон хонае ки бо аз дигар ҷо бошад мегад арзон, яъне ки алишам мекунем. ҳамин се намуд вариант. ба кадоми шумо ки маъқул ҳастад, марҳамат, рақамошон мондагӣ аз ҳамин соҳибашон маълумот пурраша гирен. аз шумо хоҳиш ки лайка монед ва фаромӯш накунед. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Зарафшон гуфтага ҳастад, яъне ки ҳамин хел маълумот ҳастад. якхонага квартира, яъне ки духонагач кардагӣ мега соҳибшон дар шашум ошёна қарор дорад ки доми ошёна дом аст, дар шашумаш қарор дорад. лифтам мега дорад, лифташ кор мекунад. 48 квадрати метре, обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, ванна ҳамаш адел ҳастад. ремонти хона мегад ремонти средня дар наздикии мактаб мегад, мактаб, детский сад, ҳамин хел чизо ҳастад. райони Зарафшон позитсияни об мега дорад. дӯстон, отоплениям пайваст кардагия срочно мега мефурӯшем бо нархи 285 000 сомонӣ. ба кадоми шумо ки маъқул бошад мегад, яъне ки омода бинем мега квартира, боз ягон чи муомила мекунем мега дар назди квартира фақат одамони харидор. марҳамат, дигар маълумотша аз рақамошон гиред. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад. бардони азиз, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар деҳаи Мадинон Иброн гуфтага ҳастад. ҳамин хел маълумот ҳастад. 10 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёра. об свечама ҳастад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, дарахтони мевадиҳанда, калидор,
як тага кат ва падвал оғул дегдонхона ҳастаме гирди хона полни худ бо семенблокати маҳкам кардагӣ мега соҳибшон чанд намуд дарахтони мевадиҳандае ки уже доранд. Ремонти хона ремонти хуб аст, барои зиндаӣ кардан мешавад. Срочно мега мефурӯшем бо нархи арзон 145 000 сомонӣ брадорон. боз мега кадоме ки мехарад боз муомила ва савдо мекунем. шаҳри Кулоб, деҳаи Мадинон ва Иброн гуфтагасам хеле маълумот. Кадоме ки агар ки нафаҳмида бошед аз соҳибашон занг зада бо дигар маълумотша мегиред. фақат барои одамон яъне ки лайка монед то охираш тамошо кунед. квартираи фурӯши навбатӣ аст дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ гуфтагаса пеши бозори Гипразем кӯчаи Сомон гуфтагаса пеши мактаб ва яъне ки масҷиди намози ҷумъахониам дар пеши квартира мегад соҳибшон. Духонага квартираи бародарон дар 4 ошина қарор дорад 46 квадрати метр. об свет мега дорад, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом отделни, термис ва доми 4 ошина ки ремонти замонавӣ кардагиай. яъне ки дӯстони азиз бо савдо ҳам мекунем бо нархи 290 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. савдо ва муомилаш дар назди квартира шаҳри Душанбе пеши бозори Гипразем кӯчаи Сомон гуфтагаса пеши мактаб масҷиди ҷумъахониам мегад сари роҳ да мегад пеши ҳамин квартира. дӯстон ба кадоми шумо ки маъқул бошад маҳрамат ҳаста рақамошро метавонед ки пурра карда гирен. шумо агарам хали квартира дошта бошед фурӯшида ки хона замин ягон чиз дигар роя кунед дар номерои имо WhatsApp фарӯшта рекламада мемонед. хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ аст дӯстони азиз. ҳамчун хонае ки дача чихеле ки ба шумо маъқул аст хонаи дуошона аст ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои варзо бардорон. хонаи дуошона 5 сотиқ замин аст ки 5 дар хона мега кардагӣ тайёра якта калидор ошхона банӣ ҳамаш ҳастай. гирди хона полни худ маҳкам дарахтони навниҳолам шинондагӣ ҳастай. обам аст ва света ҳуҷҷатҳои хона мегад 100% бе ягон камбудӣ мегад соҳибшон ҳамин хел маълумот яъне ки пешниҳод кардагасам. бо нархи 210 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегад муомила ва савдои хубам мекунем дар назди ҳамин хона кадоме ки дар кор бошад. дӯстон агар ягон маълумотша ки нафаҳмида бошед аз мо метавонед ки дар рақамошро тамос гирифта бо дигар маълумотша пурсед. аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед. хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ навбатӣ аст дӯстони азиз. қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхии Румӣ тарафи Калхозобод боша тарафи Чапаев бардорон яъне ки аз Қурған як 20 километр болотар аст. бо дигар маълумотша хонатон мегирен. 8 сотиқ замина мегад соҳибшон 3 дар хона кардагӣ тайёра ки якта калидор ошхона ҳуҷҷатхона ҳаммом аст. бо тага ҳавзи 14 куба мега барои обам ҳастай. 8 сотиқ замин кӯчаи Гагарин мега пеши яъне Вадачебница ҳамин маълумот аст. бо маълумоти пурра аз соҳибашон дарахтони мевадиҳанда ҳам дорад яъне ки чойлоби ангурам оғулам гирди хона полни худ маҳкам рӯи ҳавлишам стяжка кардагӣ ҳастай. 165 000 сомонӣ нархаш дӯстони азиз ки боз мега савдо ва муомила мекунем срочно сум дар кунем дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ. маълумоти пурраша аз соҳибашон маҳрамат худо занг зада гирен. шумо агарам хали хонаҳои фурӯши заминӣ ё ки замини хонӣ квартира мошин мағоза ягон чи дошта бошед барои реклама дар номерои имо WhatsApp роя кунед фурӯшта рекламада мемонем. ин буд 12 хонаи фурӯшӣ то видеои оянда.